чеҳраҳои мондагор. баҳори соли 539 то мелод лашкари Куруш ба хоки марзи Бобул дохил шуд. ӯ ҳангоми лашкаркашию кишваркушоиҳо ба сӯи Бобули овозадору мағлубнопазир аз деворҳои устувор ва истеҳкоми ҳарбии мӯъҷизаосҳои ин шаҳр басо андеша дошт. мувофиқи маълумоти Ҳеродот, шаҳри мураббаъасосро девору бурҷҳои мудофиавии бузурге иҳота мекард ки давродаври он 480 стадди тақрибан 80 километр меомад. деворҳои муҳташами Бобул 50 оринҷ паҳноӣ ва 200 оринҷ баландӣ доштанд ва аз болои ин деворҳои паҳнӣ бо манораҳои дидбонӣ иҳота шуда ду аробаи чораспа бемалол рафтуом мекард. дар давродаври шаҳр 100 дарвозаи ғафси мисин устувор буд ки онҳоро бо зарби даҳҳо манҷаниқ рахна задан имкон надошт, вале ин деворҳои устувору дарвозаҳои бузурги рахнанопазир дар назди азму иродаи кишваркушоиҳои Куруши Кабир ва макри сарлашкари ӯ Гобрия дер напоид. дар ҳоле ки Валтасар писари шоҳи Бобул Набонид аз устувории деворҳои шаҳр хотирҷамона машғули айшу ишрат ва майнӯшӣ буд. дарвозаҳои Бобулро ҷосусони Зархарид ба қавли коҳинони ибодатхонаи Эсагил ба рӯи лашкари Куруш кушодаанд. дар тӯли чанд соат саросари шаҳр ва қасри бошукӯҳи шоҳаншоҳ забт гардид ва ҳомии шаҳр Валтасари сархушро басо осон ғофилгир намуданд. муҳорибаи ҳалкунанда моҳи августи ҳамон сол дар назди шаҳри Описа дар соҳили Даҷла ба амал омад. ба лашкари Бобул писари шоҳ Набонид Белшарусур сарварӣ мекард. дар муҳорибаи ба амал омада форсҳо лашкари бобулиҳоро шикаст дода пурра ғалаба карданд. 10 октябри ҳамон сол Гобрия бе ҷанг шаҳри Сипар ва баъди 2 рӯз Бобулро ишғол кард. 29 октябр Куруши Кабир бо тантана вориди Бобул шуд. Набонид асир афтод, аммо Куруш ӯро ҷазо надода афв кард, вале писари ӯ Белшарусур ба қатл расонда шуд. тавре ки мебинем, Куруш дар ҳолатҳои зарурӣ нисбат ба душманони оштинопазир қатъият ва устуворӣ зоҳир мекард. баъди Бобулро гирифтан, Куруш як қатор амалҳои сиёсӣ, дипломатиро иҷро кард ки барои мустаҳкам кардани ҳокимияти Порсҳо дар Бобул равона шуда буданд. ӯ маъбади асосии Бобул Эсагиларо барқарор намуда, ба худои Мардук қурбонӣ кард ва ҳуқуқу имтиёзҳои рӯҳониёни ин худоро аз нав баргардонд. ӯ эъломия интишор карда, ба ҳамаи халқҳо ҳуқуқ ва озодӣ дод. яҳудиёнро иҷозат дод ба ватани худ ва ё ба ҳар куҷое ки хоҳанд рафта зиндагӣ кунанд. подшоҳии Бобул ва сохти маъмурии идоравии онро тағйир надод. ин ва дигар чорабиниҳои Куруш аз ҷониби сокинони Бобул хушпазируфта шуда, мавқеи ӯро дар минтақа мустаҳкам намуданд. баъди Бобулро гирифтани Куруш, Финикия ва Фаластин ихтиёрӣ ба итоати ӯ даромаданд. акнун дар дасти Куруш Бобул ва тамоми шарқи баҳри Миёназамин буд. навбат ба ягона давлати тавонои минтақа Миср буд ки форсҳо онро забт накарда буданд. аммаи муҳаққиқон комилан дуруст таъкид карданд ки Куруш бешубҳа ният дошт ба Миср ҳамла намояд. аммо бархилофи чашмдошти ҳамзамонони Куруш ва олимони муосир ӯ ин корро ба таъхир гузошт. нотинҷиҳои сарҳади қисми шимолу шарқии давлати Форс ва пайдарпай тохтутоз намудани қабилаи Масагетҳо ки аз итоати Куруш берун буданд, ӯро водор мекард ки қасди лашкаркашиашро мавқуф гузорад. аз ин рӯ Куруши Кабир ба Миср ки рақиби ягонааш буд ҳуҷум накард ва ба ҷои худ писараш Камбуҷияро ба тахти шоҳии Бобул нишонда, тобистони соли 530 то милод дубора роҳи сарзамини Осиёи марказиро пеш гирифт. ӯ бо фавҷи сипоҳиёни бешумор ки аз ҳар қавму миллат гирд омада буданд,
ҳадафи пойдор намудани сарҳад ва шикастани урдуи масагетҳоро дошт. ба назар чунин мерасад ки агар масагетҳо ба бехатарии қисми шимолу шарқии империя ҷиддӣ таҳдид намекарданд, Куруш чунин роҳи дурударозро тай карда бар зидди онҳо ба ҷанг намерафт. дар ҳар сурат ӯ ин корро кард ва дар бораи ин ҳуҷум Ҳеродот ва дигар муаррихони юнони қадим маълумот доданд. ривояти Ҳеродотро дар бораи ин ҷанг бисёр муҳаққиқони муосир дар мақолаву китобҳои худ овардаанд ва гумон мекунам ҳоҷат ба такрори он нест. таърихшиносони муосир дуруст қайд карданд ки дар нақли Ҳеродот воқеият бо ҷомаи хаёлот ва бадеият оро дода шудааст. дар бораи мансубияти этникии масагетҳо ва ватани будубошашон миёни олимон чандин ақидаҳо мавҷуданд. аз қавли Ҳеродот чунин ба назар мерасад ки масагетҳо дар сарзаминҳои байни баҳрҳои Каспий ва Арал ва дар атрофи он зиндагӣ мекарданд. пеш аз омадани Куруш онҳо ба қаламрави империяи ӯ ба минтақаҳои муқимнишини Порт, Гиркания ва ноҳияҳои ҳамҷавор ҳуҷум карда, шаҳру деҳаҳои онро таллаву тороҷ намуданд. эҳтимол ба ҳамин сабаб Куруш маҷбур шуд ба ин минтақа лашкар кашад. масагетҳо аз ин бохабар шуда қафо нишастанд ва ба даштҳои паҳновари худ рафтанд. ин усули дӯстдоштаи ҷангии саҳронишинон буд. онҳо ба ин восита душманро дар саҳроҳои беоб, сарсону саргардон ва хаста намуда ногаҳон ба ҳуҷум мегузаштанд. вақте ки Куруш ба сарҳади сарзамини масагетҳо расид, байни намояндагони тарафайн музокира баргузор шуд. ба қавли Ҳеродот маликаи масагетҳо зане буд Томирис ном, ки баъди марги шавҳараш ба ҷои ӯ сарварӣ мекард. Томирис ба Куруш мегӯяд ки ба кишвари мо таъма накун ва ба ватани худат баргашта рав. вақте ки Куруш ба назди малика хостгоронро мефиристад, Томирис ӯро айбдор мекунад ки ӯ бо ин роҳ мехоҳад соҳиби мамлакати масагетҳо шавад. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки эҳтимол Куруш аз масагетҳо талаб кард ки пурра ба ӯ тобеъ шаванд, аммо ҷавоби рад гирифт. тавре ки мебинем, Куруш ҳамеша пеш аз сар кардани ҷанг кӯшиш мекард бо воситаҳои дипломатӣ, яъне музокира, муноқишаро бартараф созад. баъди натиҷаи дилхоҳ надодани гуфтушунид, Куруш бо дарборионаш машварат ороста ба қароре меояд ки ба сарзамини масагетҳо дохил шуда ба онҳо задухӯр намояд. Куруш бо фавҷи сарбозони сершумор ҷониби руди Аракс омода бар зидди масагетҳо ҷанги ошкороро сар мекунад. барои убур намудани сарбозон ӯ аз болои дарьё купрукҳо месозад. дар рӯи киштиҳо барои убур намудани ҷанговарон бурҷ мегузорад. вақте ки Куруш машғули ин корҳо буд, Томирис сӯяш қосиде фиристод бо пайғоми зерин: даст бикаш шоҳи мидиҳо, аз коре ки ба он саргардонӣ. охир ту намедонӣ ки кори пешгирифтаат бо некӣ анҷом хоҳад ёфт ё на. боз ист ва дар сари умматони хеш подшоҳӣ бикун. ба подшоҳии мо низ халал марасон, то машғули кори хеш бошем. вале Куруш суханони Томирисро гӯш накард ва бо лашкараш аз дарёи Аракс, Амударё гузашта масагетҳоро дунболагирӣ кард. дар муҳорибаи якум бо дастаҳои пешгарди масагетҳо форсҳо ғалаба карданд. дар ин задухурд писари маликаи масагетҳо ҳалок гардид. Томирис ҳамаи нерӯҳои ҷангиашро гирд оварда ба Куруш ҳамла намуд. ба ман чунин менамояд ки ин муҳориба аз тамоми ҷангҳое ки барбариҳо, масагетҳо то ин дам ба сар бурда буданд, шадидтаринаш будааст. аз рӯи шунидам ҷанг ин тариқа рух додааст. аввал ҳарду қушун аз масофаи дуртар истода ба якдигар аз камон тир андохтанд. сипас вақте ки тири камон тамом шудааст, ба ҷанги танбатан гузашта найзаву шамширзанӣ карданд. қушунҳо муддати дурудароз бо ҳам муқобил истода, ҳеҷ яке аз тарафҳо рӯ ба гурез наниҳодааст. ниҳоят масагетҳо ғалаба ба даст оварданд.
بیشترین قسمت قشون فارس در میدان جنگ نابود گردیده. خود کوروش هم کشته شده است. او 28 سال پادشاهی کرده بود. تامیریس مشکی را پر از خون آدمی کرد و امر داد که از بین مقتولان جسد کوروش را پیدا نمایند. بعد یافتن او سری کوروش را به مشک پرخون غوطانیده با تأخیر گفت: هرچند میبینم که در محاربه بر تو غالب آمدم، ولی تو بر دوشم باری گران اندوه را گذاشتی. با مکر پسرم را از من ربودی و اکنون تو را از خون سیر خواهم کرد، چنانی که برایت تهدید نموده بودم. چهره‌های ماندگار.